рӯзе як профессори як донишҷӯи бонуфузи байналмилалӣ дар тахтаи синф рақами 1 менависад ва ба донишҷӯён шаҳр медиҳад: ин як инсонияти шумост. баъди чанд лаҳза он профессор баъд аз рақами 1 як сифри дигарро илова мекунад ва мегӯяд: ин муваффақияти шумост ки бо он шумо 10 мешавед. баъди чанд лаҳза боз як сифри дигарро илова мекунад ва мегӯяд: ин корҳои накӯест ки шумо дар зиндагӣ мекунед, ки бо он шумо ба 100 баробар мешавед. ҳамин тавр баъд аз рақами 1 сифрҳои зиёдро навиштан мегирад ва ҳар яки онҳоро шаҳр медиҳад. якеро ба муваффақиятҳои зиндагӣ, умуман ба ҳама он корҳое ки мо дар зиндагӣ мекунем, як сифрро ба он шаҳр медиҳад ва мегӯяд ки бо доштани ҳар як сифр шумо бузургтар мешавед. аз ман чанд лаҳза мегузарад ва профессор рақами 1 дар пеши сифрҳо бударо пок мекунад. дар тахтаи синф танҳо сифрҳои беарзиш мемонанд ки ба касе лозим нестанд онҳо. профессор ба донишҷӯён мегӯяд: донишҷӯёни азиз, агар шумо инсоният надошта бошед, боқимонда доштаҳои шумо ҳеҷанд. яъне дӯстони азиз, бинандагони гиромӣ, кӯшиш кунед ки ба даст овардани тамоми муваффақиятҳои зиндагии худ инсонияти худро аз даст надиҳед. бо хатлон бошед ва беҳтаринҳоро бихонед.